ҷумҳурии қирғизистон, вилояти Исикул. инҷо дар шаҳри чаҳпоната барои гузарондани бозиҳои ҷаҳонии саҳронишинон ё варзишҳои суннатӣ муддати 2 сол омодагӣ диданд. барои сеюмин бор буд ки ин макон рақобати варзишгарони кишварҳои гуногунро дар варзишҳои суннати миллӣ мизбонӣ мекард. аз аспсаворию паҳлавонӣ то чӯбкашию камонварӣ дар маҷмӯъ 37 намуд варзишҳо аз халқиятҳои гуногун ба ин бозиҳо шомил буд. ҳайати эҷодии телевизиони варзиш ҳам дар ин бозиҳо ҳузур дошт ва сафарномаи вижаи варзиширо ки ба сеюмин бозиҳои варзишии саҳронишинон бахшида шудааст манзури тарафдорони варзишҳои суннати миллӣ мегардонем. ёдовар мешавем ки ин бозиҳо бори сеюм гузаронида мешавад ва то кунун ин гуна таваҷҷӯҳ дар борааш набуд. дар ин сол бештар аз 3000 иштирокчӣ 70 кишвари дунёро дар ин бозиҳо намояндагӣ мекард ва маҳз дар ин бозиҳо буд ки бори аввал ҷопониҳо аз намуди варзиши миллии тоҷикон камарбандӣ ба рақобат пардохтанд ва баъзе варзишгарон бори аввал аз намуди варзиши суннатии ҷопониҳо сумо қуввозмоӣ мекарданд. Он признал эти виды спорта. Всемирные игры кочевников проводятся под эгидой ЮНЕСКО. И как это, под патронатом ЮНЕСКО имеет свое место и очень признанный во всем мире. Всемирные игры кочевников. Бренд на сегодняшний день уже очень популярный и известный. Вы сами видите, сколько более 500 журналистов, зарубежных журналистов, более 200 местных журналистов. Это говорит о том, что люди заинтересованы и хотят довести до своих стран идею Всемирных игр кочевников. На сегодняшний день уже к этому часу прибыло представители 66 стран и 11 субъектов федерации. Это более 1600 спортсменов и более 200 судей. ҳайати иштирокчиён бештар аз кишвари мизбон буд 458 нафар. дар мавқеи дуюм Россия бо 235 нафар ва Қазоқистон бо 195 варзишгар дар зинаи сеюм буд. Главная фишка третьих всемирных игр от предыдущих является то, что на этот раз перед играми мы провели научно-практическую конференцию по алтайской цивилизации. Второе, то, что тут очень много культурных мероприятий. И третье, это спортивная составляющая. Кроме этого, увеличены виды спорта. И если во вторых всемирных играх было 24 вида спорта, на этих всемирных играх 37 видов спорта. После проведения в 2016 году Всемирных игр кочевников у нас количество туристов увеличилось в разы. Этот год мы весь год рекламировали Кыргызстан. Именно благодаря Всемирным играм кочевников мы смогли целый год рассказывать о Кыргызстане, приглашать в Кыргызстан. И визуально можно увидеть огромное количество иностранных туристов, которые находятся на побережье озера Исыкуль, в наших джайлё, ущельях, в городах. намуди варзиши миллии тоҷикон пуштини камарбандӣ қабл аз маросими кушодашавии бозиҳо шурӯъ шуд. қонуну қоидаи гӯштини мо низ ба варзишгарон чандон мушкил набуд ва онҳо фавран ба он одат карданд. муҳимтар аз ин либоси миллии моро ба бар доштанд. ҳамон тавр ки медонем риштаи гӯштини миллии мо аз қаъри таърих об мехӯрад ва дар баробари сарчашмаи бои таърихӣ доштанаш ҷаззобу диданӣ ҳам мебошад. ин ҷаззобият тамошобинон аз қитъаи амрикоро низ taskhir karд. So Ushtingiri is interesting to watch because it's clearly very important in the traditional sports of this region of Asia. And next year I would love to come to Tajikistan and see the Ushtingiri there. I think Ushtingiri is the best. I think Tajikistan is a wonderful nation, a lot of cultural history, heritage, life. Very good. Ushtingiri аз калимаи ноби тоҷикии кушти гирифта шуда маънои камарбандро дорад ва ин ҷо дар ин бозиҳо низ аз гӯштингирӣ дар барномаи ин бозиҳо шомил аст ва беҳтарин паҳлавонон аз Қирғизистон, Россия, Узбекистон, Тоҷикистон, ҳатто аз Федератсияи Россия низ баҳри ба даст овардани медалҳои ин мусобиқот талош карда истоданд.
рақобатҳо бо шиддату суръат ҷараён мегирифтанд. ин ҷо аз банду фанҳои техникии мутафовит, пешпой ва паспой задан, сари севҷӣ ва усулҳои партобӣ истифода мешуд. беҳтарин паҳлавонон аз кишварҳои қазоқистон, қирғизистон, ӯзбекистон, туркманистон, ҳатто аз Федератсияи Россия ҷамъ омаданд ва маҳз дар навъи варзиши миллии тоҷикон ба майдони рақобат даромаданд. дар гӯштини камарбандӣ дар се вазни рақобатҳо пирӯзӣ ба варзишгарони қирғиз, рус ва туркменистон насиб шуд. қазоқистон низ се намоянда дошт ва аз ин миён ду нафарашон медали биринҷӣ гирифт. А здесь узбеки, таджики, монголы, туркмени и кыргызы, казахи. Здесь очень сильные борцы. моҳияти чунин бозиҳо аз он иборат аст ки ҳар як мамлакате ки мехоҳад ширкат варзад дар ин гуна мусобиқаҳо имконияти ворид намудани як варзиши суннатии худро ҳуқуқ дорад ва дар оянда мо бояд аз чунин гуна мусобиқаҳо дипломатияи ин гуна мусобиқаро истифода бурда варзиши суннатии худмонро ба ҷаҳониён пешкаш намоем. то оғози маросими кушодашавӣ дар чанд навъи варзиши дигар низ рақобатҳо шурӯъ шуда буданд ва кишварҳои камшуморе буданд ки аз 37 намуди варзишҳо дар 30 намудаш намоянда ё варзишгарони худро доштанд. нуқтаи барҷастаи рӯзи якум албатта маросими расмии кушодашавии бозиҳо буд. иштирокчиёни ин шоу ё намоиши театрӣ кунонидашуда 1500 нафар буд ки дар миёни онҳо оҳангсозон, каскадёрҳо, ҳунармандони сирк ва довталабон буданд. равиши мухтасари сюжаи ин шоу таъриху саргузашти саҳронишинони ҷаҳон ва қирғизро бозгӯ мекард. Ағым шарын тоқтатпай Наша церемония открытия называется «Древо жизни». Почему такое странное, может быть, на первый взгляд название, но оно не странное, оно закономерное, потому что кочевник – это Вселенная. С него началось и им продолжается. Все мы сегодня с вами кочевники, слава Богу, мы сегодня люди мира, мы все путешествуем, мы все общаемся. Мы надеемся, что Третьи Всемирные игры кочевников представят такой яркий, аутентичный контент, который заинтересовал ведущие зарубежные средства массовой информации. Ведущие телеканалы будут транслировать наши игры. 400 культурных артистов прибыло из 30 стран. 500 журналистов, представителей СМИ прибыло из 58 стран. Я думаю, что это очень высокий уровень участия зарубежных гостей. Ну, я уже не буду говорить про самый высокий уровень. У нас принимают участие президенты нескольких стран. дар маросими ифтитоҳ худи варзишгарон низ иштирок доштанд. ҳайати тоҷикистонро дар ин бозиҳои байналмилалӣ теъдоди муайяни варзишгарон намояндагӣ мекарданд. онҳо дар ду марҳилаи солҳои қаблӣ низ иштирок доштанд ва боварӣ доштанд ки имсол низ ба медали тилло сазовор мегарданд. ба таъбири дастандаркорон ин бозиҳо ба дӯстиву рафоқат ва муттаҳид шудани даҳҳо кишвари сайёра боис мешавад ва ҳам дар роҳи ҳамбастагӣ ва муносибати байни одамон мусоидат хоҳад кард.